дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ дар Бадахшон даҳо ҳазор шиша машруботи спиртии бесифат ошкор ва аз истифода бардошта шуд. масъулини Тоҷикстандар дар ин вилоят мегӯянд, дар пайи санҷиши онҳо фурӯши ғайриқонунии машруботи спиртӣ дар 17 манзили истиқоматии сокинони шаҳри Хоруғ низ ошкор ва фурӯши онҳо қатъ гардид. аз раёсати стандартизатсия ва нозироти савдо дар вилояти Бадахшон гуфтанд, дар нуқтаҳои фурӯш 188 намуд машруботи бесифатро ба миқдори 31523 шиша ошкор сохтанд. 5699 шиша маводи спиртӣ ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ набуда нобуд гардидааст. ошкор шудани даҳо ҳазор шиша машруботи спиртӣ дар вилояти Бадахшон дар ҳолест ки оғози моҳи июн наздик ба 3000 нафар сокинони Хоруғ бо навиштани як номаи дастаҷамъӣ ба унвони раиси вилоят шикоят карданд, ки талошҳои онҳо барои танзим кардани фурӯши машрубот натиҷа надодааст. чун ба иддаои сокинони Хоруғ ҳанӯз мафияи тоҷирони машрубот дар вилоят зинда аст ва бозорҳои вилоятро ба макони машруботи пассифату қалбакӣ табдил доданд, ки даҳо нафар аз он зиён мебинанд. раиси вилояти Бадахшон гуфт, пас аз муроҷиати сокинон бо ширкати ҳамаи мақомот ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ маҷлис доир карданд. шодихон Ҷамшед афзуд бо назардошти ин талаби сокинон онҳо тасмим гирифтанд фурӯши машруботро аз берун аз соати 8 субҳ то 5 шом маҳдуд кунанд. масъулини Тоҷикстандард мегӯянд, то моҳи октябри соли 2015 дар шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои вилоят дар маҷмӯъ 135 нуқтаи фурӯши машруботи спиртӣ фаъол буд, ки аз он 54 тааш ғайриқонунӣ амал мекард.